чунин як ватани тинҷу ором осуда онро ба сар мебарем. Аммо ҳастанд хоҳиноне ки ободии ватани моро намехоҳанд. аввалан салому дохти бепоён ба тамоми дӯстон ва ҷавонон. сокини шаҳри ваҳдат ҳастам. тӯли чанд рӯзе ки ҳамагон медидем дар онлайн нигун филме бо номи хиёнат ки бар зидди муҳиддинкабирӣ буд мерафт ва он давраҳо ки мо аллакай хурд будем ва дар хотир ҳам надорем, аммо аз нақлҳои бобоҳову амакҳо тағоимо ки мешунавем, муҳиддинкабирӣ як аз хоҳиноне буд ки бар зидди ватани мо кор мебурд. аслан ки худ дар Тоҷикистон адои хизмат мекард, ҳамчун роҳбари ҳизби наҳзати ислом буд, аммо имрӯз аз дур рафта барои пули пӯчак шуда ки хоҳинони ватан онро мехаранд, хоҷагонашон онҳоро хариданд, барои пули пӯчак шуда бар зидди Тоҷикистон сухан мекунанд. ман ҳамчун як ҷавони даврони соҳибистиқлол чӣ гуфтаниям, хитоб ба ҷавонон мекунам, чун имрӯз хоҳинон махсус ҷавононро бар худ ҷалб мекунанд ва ба роҳҳои террористу экстремистӣ мебаранд. ба ҷавонон чӣ гуфтаниям, бар ин гуна хоҳинон бовар накунед ва ба гуфтаҳои онҳо накунед, чун онҳо як хоҳин ҳастанд ва шуморо низ аз падару модар дур карда бар зидди давлату ҳукумат истифода мебаранд. ва ҳар нафаре ки имрӯзҳо мебинем дар сомонаҳои иҷтимоӣ сагони кабирӣ баромад мекунанд ва баъзеашон, баъзе ҷавонҳое ки гумроҳ шудаанд, ӯро устод мегӯянд. аслан ин хато аст, ин як хоини ватан аст. имрӯз ободии ватанро бинед, солҳои пеш ҳамин ободӣ набуд. имрӯз шукргузор аз он мекунем ки пешвои миллат дорем ва ватани мо орому осуда аст. ман ҳамчун як ҷавони даврони соҳибистиқлол бори дигар ба ҷавонон хитоб мекунам ки ҳама аз як гиревон сар бароварда боз ҳам ватанро ободу зебо гардонед. ташаккур ба диққататон.